ассалому алайкум подписчикони азиз, шод ҳастам ки бо мо ҳастед ва видеои навбатии моро тамошо карда истодаед. ҳазор раҳмат барои суханони беҳтарин, барои мисол таманниётҳотон. Умеддорам ки ин видеомон писандтон меояд. ҳозир мехоҳам барои шумо ҳамхе кроссовкиҳои туркиро нишон диҳам. бисёр хоҳиш карда буданд духтарако. ина марҳамат новинка омадай дар корвон тарафи пажарка, якм дарвоза, якм ряд, дуюм гардишиш. ина марҳамат турецкиян, фирмаи лайки будай. нархҳои ино 300-350 сомонанд. аз ҳама ҳамин қиматаш 350 сомонай. дигарош бисёрш ҳами 300 сомонӣ. марҳамат анами замшай болош, ин модели нави навай бори аввал ма ба навор гирифтестам шумода ва сиёҳаш ҳастай. сиёҳшам хушрӯ. аз наздик мебинӣ бо тамоман амхе ваяй намудаш моделиш беҳад фасонай. биёед касе ки дар тоҷикистонай мисол биёед метавонед ки харидорӣ кунед, аз наздик бинед. фирмои турецки, фирмои брендович хеле меган ва инчунин ҳаст аз анаи намудо 300 сомон. рости ҳамиёе ки ҳозир мебинед ҳамашон чизош буромадагиай, паделкои хитоиш буромадагиай ва ё мумкин ки чанд сум бошанд. дуюм сортош мумкин 180-200 сомонанд. а тозаш бошад 300-320 ҳам хеле. шумо метавонед як маротиба бо бозора дида муқоиса кунед. ана ин намудо ҳастай 300 сомонӣ шидай. аввал 350 будан. беҳад моделҳои зиёдаш омадагӣ буд. тамом шид. фақат оз ҳами коричневиш мондагиай. аниҷада бо ҳар намуди дигар кроссовкиҳо ҳастай. нархошон аз 250 сомон кроссовкира сар мешава ва аз ҳама қиматаш 350 сомонай дар амиҷа. бинед моделоша чӣ хеле хушрӯвак. анами модела дидед, аз ҳаминам ҳастай дуюм сорташ 150 сомонай бификрам. дуюм сорташ поёнаш камакак фарқ мекуна. вақте мисол оригинала мемонӣ бар ба бар, аллакай шумо мефаҳмед фарқиятша. ина музоша бинед. музошонам ҳамхе 300 аз 250 то ҳами 350 турецкиё. анами патинкоям ҳамхе нархошон 300, 280, 250. якта аз ами пума мондай размери калон, размери чилай, вале бори тоза моделшам бинед чӣ хеле хушрӯвай. нархи 250 сомон якта мондагиай. анаи кроссовкиёшон хушрӯ. иноям ҳам хеле аз 250 сомон сар мешава. сиёҳш аст, коричневиш аст, ҳамаи рангош ҳаст. моделошон нозук, моделҳои хушрӯ. агар дар кор бошад дӯстони азиз, бори дигар такрор мекунам ки ин видео аз бозори корвони шаҳри душанбе буд. тарафи пажарка, якм дарвоза, якм ряд, широки рядаш, дуюм гардишиш. ина марҳамат. ана ин моделҳо беҳад моделҳои хушрӯванд дӯстони азиз. ман шахсан медонам ки ба қувватан худмон истифода бурда будем. хушрӯванд. 250 будан ва ё